5.5 сотиқ замин, 5 дар хона, хонаҳо ҷидо-ҷидо адделна дар тарафи гипразен фурӯхта мешавад. марҳамат видеоро то охира тамошо кунем бо ҳама чизу чорааш. аз ин тараф роҳ аз сӯи мардон мешавад, ин тараф бошад роҳ ба сӯи самира мешавад. аз параи самира аз тарафи дасти чап 1 километр дарунтар мерем. аз рӯи калон 1 километр ки омадем, боз аз тарафи дасти чап гардиш мешавад ки 200 метр ана ҳамин маҳалла медурем. 200 метр аз рӯи калон омадем, ана ҳамин хона мешавад. ин тараф масҷиди генералӣ мегӯянд. аз дар медароем як хонаи калон, аз тарафи рост меҳмонхона мешавад ки шароити 100% ҳама чизи зиндагиро дорад. курпа, курпача, люстр, парда, қолин, ҳама чиз. инҷа боша ҳавлӣ мешавад, ҳоҷатхона ҳамоми беруна барои меҳмонон. инҷа кат барои нишаст. ин тараф боша як хонаи дигар. хонаҳо дурун ба дурунанд, 2 хона мешавад инҷа. инҷа як хонаи калон. аз ин тараф бошад як хонаи дигар мешавад. нархи хонаро дар охири видео мегемтон. нарха соҳибхона мондагия мо хеле нархҳоро намемонем, ягон хонаро мо худмон нарх намемонем, дар ҳама видеомон мегем. инҷа боша хонаи дигарӣ мешавад, 3 хона дарун ба дарун. аз ин тараф кухни мешавад, инҷо 2 хона мешавад. аз ин тараф якун кухни гарнитур мешавад ки ҳама чизҳоро дорад, фақат медуре зиндагӣ мекунед. инҷа боша як хонаи дигар мешавад, дар худ парда, қолин, диван, стол барои чойхӯрӣ, шкаф. инҷо бошад боз як хонаи дигар мешавад. хонаҳои калони барҳаво доранд. аз ин тараф бошад ҳоҷатхона ҳамом мешавад. ин кришачаак бошад падвал мешавад. ин тараф роҳ ба пушти хона. нархи умумии хона 1